ассалому алайкум дӯстони азиз, мардами ютуб, мардами дурай ватан, подписчикои канали ютуби Сауду ТВ, муҳтарам заминхаро, хонахаро ва квартираҳои азиз. Хоб имрӯз 20 май соли 2025 сол, ирӯза навор. Хоб 11 дуна хона ҳаст аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон. Тамошо мекунем то охир. Нархи наво беҳад арзон. Ирӯза навор хонаҳои арзон беҳад бисёр ҳастай. мақсад ҳастай хонаҳое ки мисол ремонтталабанд ҳастай. арзонтароша ҳаракат канавор кардем. баҳришон пешниҳод мекунем, тамошо кунем ва рақамҳоро мегзорем барои реклама кардан. чизе боша хонаҳай, заминаи, мошинаи, квартираҳай дар WhatsApp рӯишин реклама карда фурӯшта мегзорем. навора то охир тамошо мекунем, адресҳоро хушрӯ гӯш мекунем, кадом хонае ки маъқултон мешавад занг бизанем васия кунем. баъдан ба хотири пешрафти канали мо Сауду ТВ навор дар лайкҳо рамонем, дар канал подписа кунем, навора сар мекунем. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши боррамон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим грузопирёз киша тавсиятон метем ки тӯли якчанд солае ки оид ҳамин система кору фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба Ҷузистон бортона мегиранд, пашти ҳар ҳафта боршон ба Тоҷикистон мерасад. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ювон, Восе, Кулу, Фархор, Ҳамадонӣ, Ҷиликул, Қумсангир, Вахш ва дигар гӯшаву канори Тоҷикистон мерасонанд. марамат бортона аз думи канали ютуби Сауду ТВ занг зада рӯй кунед, иншоалло ба зудӣ бортон дӯстони азиз мерасад. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. мурзамон дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Аманал, деҳаи Мехтарӣ ҳаст ку бародари азиз, ҳамун тарафта қарор дорад. масоҳати 6 сотих замин ва 4 дар хона кардагӣ, мактаб дора, беморхона дора, масҷид дора, аптека дора, ҳамаш хулас наздикай, ҳуҷҷатам дора. ремонти хона чӣ тавре мебинед, ҳамин ҳолат 4 комнаташ 100% ремонт кардагӣ бародари азиз. хоб хонара сохтан соли 2024. хоб сеташ мега 6 метра, яташ 5 метра ҳай. свет ҳастай, об ҳамсоя, бай ҳамсоя мегирӣ, мақсад метонӣ бигирӣ. хоб бикашӣ биёрӣ хуласа. нашоти овош камбудӣ нестай бача азиз, 1% шембо. хоб проблема нестай хулас, чашма овардагиай, 4 комната, 4 та подвал, агар метонӣ подвалорам хона мекунӣ. марамат 420 000. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ дар кӯчаи Пахтакор. 4 хона дорад, яъне ки 4 хона бо фундаменташ тайёр, 12 сотих замин ва 3 хонаи времянка кардагӣ. ватсапшон ё ки рақамҳои дастишона мегзорем. маълумоти пурра оиди хона худотон дастрас карда метавонен. мегӯянд ки дар наздикиаш мактаб, магазин, медпункт ҳастай, об свет дора, ҳуҷҷатам дора. хона ҳамин ҳолат нархша 300 000 сомонӣ гуфтанд. боз касоне ки хоҳиши харид кардан дорен, 12 сотих заминам и мақсад хело бисёр, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, кӯчаи Пахтакор. маълумоти пурраша занг бизанем бача азиз. лайкҳоро гузорен, дар канали Сауду ТВ подписатсия кунен. чӣ маълум маҳсулоти фурӯшӣ боша дар WhatsApp рӯиш кунен. наворҳои баъдина дар YouTube, TikTok, Instagram рекламагузорӣ карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метем. нашоти хона дӯстони азиз нархша 300 000 сомонӣ мегӯянд ки барои 4 дар хона фундамент чӣ тавре мебинен, рехтагӣ тапа тайёракай, 3 хонаи времянка дора, 12 сотих замини калон дора. худотон боз маълумоти бештарша занг зада бигирен. лайкҳоро гузорен дӯстон. ҳама каса пабраст ки меҳнатҳоро қадрдонӣ кунен. медонам тамошо мекунен. навор ки маъқул шид, нависен ки наворотон маъқул шид. далчи тамошо кардан гирен. мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната квартира бо арзиши 175 000 сомонӣ.
бача дар 175,000 сомон шумо метавонед 4 ҳуҷрага квартира бо масоҳати 85 квадрата бихарен. Ана ин квартираи фурӯшӣ ҳасте ки 4 комната, сеюм этажа, 85 метри квадратӣ. хоб 175,000 сомон боз муомила дорам. баъзе ашёҳои хона меистад, мега ҳама шароито ҳастай, об бемушкилӣ ҳастай. кӯчаи Нуралӣ, Исоқи 46, ноҳияи Фархор давад аст. бародар азиз, мардами сарбаланди Фархори Бостонӣ дар 175,000 сомон 4хонага срочна фурӯшӣ бидай успед киненда бигиренеш. рақамҳои 2111 занг зада маълумоти пураша дӯстон бигирен. ва дӯстон мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳасте ки дорои 3 ҳуҷра, масоҳати 70 метри квадратӣ, нарх 130,000 сомонӣ. бача гуфтам ку навор да хонаҳои арзон беҳад бисёрай, бовар накарден. анаки тамошо кунен. 3 хонага, 2 этаж, масоҳати 70 квадрат метр, табошири кӯчаи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Хуҷанд, Дебостонӣ. хоб шаҳри Табошар мега ҷои нағз ба хона ҳастай, пеши техникум мега. хоб назди ЗАГС, театр, документҳо сатфоиза ҳастай, техпаспорт ва дигарро ҳастай. дӯстон азиз, нарх 130,000 сомонӣ. марҳамат дар ватсапшон дӯстон азиз занг зада маълумоти пураша бигирен. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай ки дорои 3 комната, масоҳати 40 метри квадратӣ, 165,000 сомонӣ. бача дар 165,000 шумо ҳамин духонага, яъне ки 3 хона гуфтан, як 2 хона ҳам мешава мақсад, не ки 3 хонага кадиам майда 40 квадрат 3 хонага 165,000 сомонӣ дар дуюм ошиёна қарор дорад. хона қарор дорад дар Уялӣ, назди беморхона мега, назди беморхонаи Уялӣ. хоб ноҳияи Хурусон будааст. квартира дӯстон дар ноҳияи Хурусон ай, дар Уялӣ. маълумоти пураша занг бизанед 165,000 сомонӣ мега. касоне ки аз номи канали ютуби Сауду ТВ занг бизанад, бо худо хоҳад муомилаи состон мекунад. марҳамат дӯстон, худотон боз адресои пураша занг зада бигирен. лайкҳоро гузорен, дар канали мо подписатсия кунен. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. дукомната квартира бо масоҳати 48 метри квадратӣ, нарх 213,000 сомонӣ. нигоҳ кунем бародар азиз, ҳамин дастгирӣ ки карден Сауду ТВ ҳам мақсад бо хонаҳои арзон навор мекунад. коммента нигоҳ мекунем. дар ҳамун комментари ютуб нависен аз кадом территорияҳо шумо да хона или квартира дар кор, баъд навори баъдина тамошо кунем ку чӣ хел мемонемш. дукомната квартира дар 10 этаж, 48 метри квадратӣ, шаҳри Ваҳдат будааст, 213,000 сомонӣ. доми тайёрай, иҷозати ремонт ҳастай, аз чорраҳаи Файзобод 250-300 метр дур. дар назди дом мактаб, садиқ, масҷид. хулас дӯстон, қарор дорад 213,000 сомонӣ. лайкҳоро гузорен бародар азиз, дар канали Сауду ТВ подписатсия кунен, хеле хонаҳои арзона қабул кардан мегирен. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай ки бо масоҳати 50 квадрат, 206,000 сомонӣ. ман бовар дорам ҳамин навори мо шумораи тамошобинаш зиёд мешавад, не ки лайку камай. ҳарчанд ки бо VPN дар Русия тамошо мекунем дӯстон, касоне ки моро гӯш мекунад, имконияти лайк мондан боша, агар ба VPN лайк монда шава, ҳаракат карда лайкотона гузорен дӯстон. комментариҳои беҳтарин карда монен, нависен аз кадом территория хона дар кор. нашоти квартира: дуҳуҷрага квартира, 4 этаж, 50 квадрат метр, повороти Ленинград, фабрика Ленинград, гараж Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ, Ленский район, шаҳри Душанбе. 206,000. марҳамат, хонаи коробка, срочна
50 квадрата 206,000 сомон шид. успед кинена бигиринш баш азиз. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. бо арзиши 225,000 сомонӣ шумо метавонед ҳамин дом масоати 60 квадрата битонед бихарен. 225,000 сомонӣ. коробка. ҳамон нафарое ки дар коммент менависен ва занг мезанен ки бардор азиз ягон хонаҳои арзон навор кунен. ҳамин рӯз амрӯз чӣ дорад азиз ки мисол мо мондем хонаҳои арзона ки одамое ки шароитҳошон камай бихара. дар ҳамин дом қарор дорад. дукомната масоати 60 квадрат 12 этаж. ошхонаи Беҳрӯз шаҳри Турсунзода дар 5 микрорайон назди ошхонаи Беҳрӯз доми элитный 60 квадрата мега. духонага метонен ремонта сар кунен. ҳоҷатхона, душевои алоҳида, стежка кадаги тирезаҳо мега роҳи калон нигоҳ мекуна. доми 14 этаж хона дар 12 этаж 225,000 сомонӣ. марҳамат дӯстон, занг зада маълумоти пурраша бигирен. мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ. бо арзиши 250,000 сомонӣ ҳамин хонара метавонед бихарен. се комната масоати 6 сотих замин ки гирду атрофаш маҳкам кардагӣ срочна мефурӯшад. 250,000 сомонӣ. ассалому алайкум мардуми ютуб мега тамошобинои канали Сауду ТВ, хонахарои муҳтарам. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дорем ки масоати 6 сотих замин дора ва 3 ҳуҷра дора ва 250,000 сомон нарх дора. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол, 3 хона. ваннаи дарунӣ дора, кухни, ошхона, ҳоҷатхона дора. гирди хона маҳкам кардагӣ хонара мехарида зиндагиро сар мекунед. 250,000 сомонӣ. хонаҳо дар канали Сауду ТВ арзон шид. дигар каналҳоро дӯстон ҳечи гуфта наметавонам. фақат дар хидмон ҷавоб дода метавонем. ина хона, мана хона, занг занем бигиренш. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. бо арзиши 190,000 сомонӣ шумо масоати 6 сотих замину 3 ҳуҷрагара харидорӣ карда метавонед. дӯстон азиз, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дорои 3 комната масоати 6 сотих замин, ноҳияи Ёвон, деҳаи Ҷуҷу. фурӯшӣ деҳаи Чучу будааст. ноҳияи Ёвон, седархона, 6 сотих замин бо подвалш. хона дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ҳуҷҷатҳош қоидавӣ кардагӣ. фақат нафарое ки харидори серьёзни ҳастен ҳамон одамо дар рақамҳои 66 66 ахиршай метавонен занг бизанед ё ки бинависен. бо арзон мешавад. 190,000 сомонӣ. лайкҳоро монен дӯстон дар канали Сауду ТВ подписатсия кунен. нафарое ки тикток и инстаграм дорен, дар тикток, дар инстаграм профилмон Сауду ТВ ҳай гузашта тамошо кунем бач азиз. мегзарем ба ахирон хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дорои 2 ҳуҷра масоати 6 сотих замин, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе. фурӯшӣ дар Кулписта 6 сотиха, духонага, хона, обу свет ҳамаш ҳамавақт ҳастае. харидор аниқ боша занг занад, бо арзон мешава. варианти алиши ҳастае. фақат ба сексия хел ба нарх ҳамин хонара 300,000 сомон нишкадем. касоне ки мехарад дар рақамҳои ахираш 74 84 метавонед дӯстон занг зада маълумоти пурраша бигирен. дӯстон, навор ба 11 хона тамом шид. чизе ки ёфтем, чизе ки роӣ кардем, чизе ки хоҳиш кардем, ҳамаша мондем. фақат ҳамин канали Сауду ТВ да подписатсия кунен. чизе бошад дар WhatsApp роӣ кунен. лайкҳоро гузорен. зиндаву сарбаланд бошем. бардор азизи, раҳмат ки тамошо мекунем моро.